Як навъи шаҳид, бародарону хоҳарони азиз, анамин аст, ки вақте инсон аз ҳамин беморӣ мегзарад, ӯ дараҷаи шаҳид мебарад. Ду, валмабтун, касоне ки, бародарони азиз, бо гӯем ки шикамдард ай дунё мегзаранд, яъне касоне ки бемории шикамдард мешаванду бо ҳамин беморӣ аз дунё мегзаранд, инҳо ҳам дараҷаи шаҳодат мебаранд. Бародаро ва хоҳарое ки кӯдаке доранд, ки бисёр пешоб мекунад, яъне шаб бисёр ғам метиҳад, марҳамат, ба шумо Цистит Унирес тавсия метиҳем, ки метавонед барқарор кунед. Ва ҳам барои модарое ки калонсоланд, пешоб барҳаракат намекунанд, беҳад ёрдами хуб мекунад. Бародаро ва хоҳарое ки мехоҳанд заказ кунанд ҳамин дорува, дар комментария даромада плюс равон кунед. Худи ҳозир мо ватсапи худро ба шумо равон мекунем ва метавонед доруи худро заказ кунед. Бародарони азиз ва гиромӣ, меоем ба сари якчанд суоле, ки аз баски вақтҳо гуфтам, ки зиқтар аст, тангтар аст, ман барои шумо баъзе ҷавобҳоро ё саволҳоро ҷавобҳошо мегардонам. Инҷа як суол барои ман омадааст, ки бобои ҳоҷӣ, оё дар ислом ё дар шариат шаҳидҳо чанд қисм мешаванд? Ман барои шумо аз ҳадиси имом Бухорӣ мехонам, ки шаҳид чанд қисм мешавад. Боб баян баёну шуҳадо ҳаст, дар баёни шуҳадо мегзарад. عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينما رجل يمشي بالطريق وجد غصن شوك على الطريق فأخره فشكر الله له فغفر الله له فغفر له. میگه حضرت ابو هریره، میگه زمان یک مرد، میگه، از راه میگذشت و یک خاری را که به سر راه افتاده بود، میگه، دور انداخت و خداوند باز شکرگزاری کرد. میگه الله مهربان در مقابل این کار خیرش، این الله مهربان در حال میگه گناهاش را بخشید. ثم قال: الشهداء خمسة المطعون والمبتون والغريق وصاحب الهدم والشهید فی سبیل الله. برادرای عزیز، بعد از آن میگه پیامبرمون چی گفت؟ گفت که شهدا، شهیدها پنج قسم میشن. یکم المطعون، یکم مطعون. مطعونش، برادرای عزیز، چگونه گفتیم که مطعون همین وبا را میگن. یعنی خوش به حال آن بندگانی که در این بیماری، برادرای عزیز، این دنیا را پدرود گفتند. چگونه که حدیثی که بسیار مشهور و معروفی که از زبان بسیاری از داملاها شنیدیم، الطاعون شهادت لکل مسلم. وبا هر کسی را که از بین برد، او به درجه شهادت دنیا را پدرود میگه. یک نوع شهید، برادران و خواهران عزیز، انمین است که وقتی انسان از همین بیماری میگذرد، او درجه شهید میبرد. دو، والمبتون، کسانی که، برادران عزیز، با گوییم که شکمدرد ای دنیا میگذرند، یعنی کسانی که بیماری شکمدرد میشوند و با همین بیماری از دنیا میگذرند، اینها هم درجه شهادت میبرند. سه، والغریق، کسانی که در آب غرق میشوند، این غرق شده های در آبم این سیوم نفری هست که درجه شهادت دارد. و صاحب الهدم، یا کسی که زیر یک عمارت است، زیر یک دیوار است، زیر هر چیزی که میماند، یعنی در زیر همون هر چیزی که نباشد، وقتی باقی میماند و در همونجا جان به حق تسلیم میکند، او هم درجه شهادت میبرد. پنج، ва шаҳиду фи сабилиллоҳ. Панҷум шаҳиде ки онҳо дар роҳи Худо кушта мешаванд. Ин панҷ навъе ҳаст ки бародарону хоҳарони азиз ки гӯем шаҳидҳо ба панҷ қисм тақсим мешаванд, барои шумо гуфта гузаштам. Бародарои азизе ки Қуръонро хонда наметавонед бо забони арабӣ, ина бо тарҷумаи тоҷикӣ ва ҳамчунин бо ҳарфҳои кирилликӣ тарзи хондани Қуръон. Ина бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим, ба номи Худованди бахшандаю меҳрубон. Ҳам забони арабӣ қатъи нависаге, ҳам бо забони кирилликӣ тарзи хонданаш, ҳам тарҷумаш ҳастак. Инна аътайнака алкавсар фасалли лираббика ванҳар. Ина якум оят. Ба дурустӣ ки мо туро кавсар ато кардем. Якум оят. Инна аътайнака алкавсар. Ҳар як ояте ки мехоне тарҷумаш ҳаст, ҳам ба забони арабӣ нависаге, ҳам ба забони кирилликӣ нависаге, ҳам тарҷумаш бо забони тоҷикӣ ҳаст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. الحمد لله الواحد القهار والصلاة والسلام على نبي المختار وعلى آله وأصحابه الطيبين الأطهار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیش از آغاز سوالها و جوابهایی که سوالها و جوابهایی که انشاءالله اینها را انتظار است، دعاگو هستم که الله مهربان دنیای ما و شما را و آخرت ما و شما را آباد گرداند. از الله بسیار مهربان دعاگو هستم که دم آخری همه ما و شما را دم راحت بگرداند و زمانی که این دنیا را ما بندگانش پدرود میگوییم، کلمه بسیار زیبا و کلمه که به زبان ما رانده می شود و ما را داخل جنت می کند، این لا اله الا الله است. الله مهربان بر زبان ما رانده بگردانی. الله مهربان هر یک مشکلات ها و سختی هایی که بندگان تو دارم با فضل کرمت خوب و نیک بگردانی. گذشتگان من الله مهربان رحمت و مغفرت کنی و الله مهربان این ملک زیبای ما را، این دیاری عزیز ما را باز هم شکوفایی و بالاترین نعمت که این آسایشتگی و امن هست، الله مهربان بر دوام نگه بداره. از الله مهربان دعاگو هستم تمام مسافرهای ما، برادرانی که امروز برای بهبود زندگی خود در هر یک گوشه و کناری که باشین، خداوند حفظتان کند و رزقهای فراوان نصیبتان گرداند، رزقهای از وجه حلال الله برای شما رساند و خداوند سلامتی و صحتیتان را نگه دارد و با صحت و سلامت به خاندانتان الله مهربان شما را رساند. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمین یا رب العالمین. برادران و خواهران خیلی گرامی، یکی از سوالهایی که امروز برای من بسیار بسیار با طریق تلفن و با طریق سوالهایی که بر من نویسانده می شود و آورده می شوند، ки алҳол мо дар моҳи Раҷаб қарор дорем, бисёр аз мо мепурсанд. Модарону хоҳарони азиз бештар аз моҳи Раҷаб занҳо ва хоҳарҳо мепурсанд, зеро мардҳо ки дар масҷидҳову дар мавъизаҳои алоҳида алоҳида ки дар атрофи ин маълумотҳо пайдо мекунанд, аз забони доиҳову аз забони хатибҳову ва аз маҳфилҳое ки менишинанд маълумот ки доранд, пас модарову хоҳарои мо ки дар ин маҳфилҳо ё дар ин мавъизаҳо ки иштирок надорем, барои инҳо маълум гӯем ё ки ҷавобе ки нашунидан бисёр мепурсанд. Бале, пурсидани шумо иншоаллоҳ айни савоб аст ва дар моҳи Раҷаб мардуми мо аз барвақт, аз замоне ки мо худмона ёд метем, мардум аз моҳи Раҷаб мепурсанд, яъне чанд рӯз рӯза бигирем, чанд ракат намоз дорад. Ҳатто дар бисёре аз минтақаҳои ин диёри мову шумо раҷабӣ меган. Боз раҷабӣ ба маънои дастархон мекунанд, эҳсон мекунанд ва вақте ки мепурсӣ ин эҳсон хайр ба хотири чӣ ҳаст, мегӯяд мо раҷабӣ кардем ё аз моҳи Раҷаб хайр ва эҳсон кардем. Хулас, ҳамин гуна ақидаҳо имрӯз дар мардум ҳаст. Баъзеҳо мегӯянд аввалу баъзеҳо мегӯянд байну баъзеҳо мегӯянд охири моҳи Раҷаба рӯза бигирен. Баъзеҳо мақсад аз теъдоди рукъати намозаш мегӯянд ва баъзеҳои дигар мегӯянд моҳи Раҷаб бисёр моҳе ҳаст ки хайр ва эҳсона зиёд кардан дар кор. Баъзеҳо ақида доранд дар моҳи Раҷаб мақсад ягон офату бало ба сарат агар биёя, то раҷаби дигар ҳамин мубталои балову офат мешай. Баъзеҳош ҳаракат мекунанд ки дар моҳи Раҷаб ягон зарфҳои шишагӣ нашиканад, зеро мега хайр ва хубӣ намеорад. Баъзеҳо ақида доранд дар моҳи Раҷаб бояд мову шумо ба сафар набароем. Хулас, ман фикр мекунам ки азбаски мардуми мо ягон баромади муфассалеро дар гирди ин ки гӯш накардан ё гуфта шидааст, вале ба гӯши онҳо нарасидааст, ин гуна гӯем ҳар гуна фикрҳову ҳар гуна ақидаҳо дар мардум ҷой дорад. Барои ин ман ба шумо тамоми хоҳаро ва модарое ки шумо майл ва муҳаббати ба моҳи Раҷаб дорен, алалхусус ба рӯза гирифтан дорен, ба намоз хондан дорен, муроҷиати ман бар ҳамаи шумо ин аст ки Худованд боз тавфиқтона зиёд кунад. Ман тарафдори модару хоҳару бародаре ки майли ба рӯза дорад, майли ба намозҳои нофила дорад, майли ба Қуръон хондан дорад. Лекин модарову хоҳаро як чиза донем ки шариат ҳар як рӯза ва ҳар як намоза муайян кардагӣ ҳаст. Бинин, агар ҳозир ман дар мисол барои муайян буданаш шумо гӯш андозен ки дини мову шумо ё шариати мову шумо дар атрофи ин чӣ мегӯяд. Мисол ман Барои бинен, Имом Муслим ҳадисе меорад аз номи Абу Ҳурайра разияллоҳу ан. Пайғамбармон гуфтааст: афзалу сиём баъда рамазон шаҳруллоҳи лмуҳаррам ва афзалу салот баъда алфарида салоту лайл. Пайғамбармон мегуфт, ки баъди моҳи Рамазон, яъне ҳеҷ моҳе дар рӯза доштан ба моҳи Рамазон баробар шида наметавонад. Ва ҳазрат гуфтанд, баъди Рамазон медонем, гуфтанд, ки беҳтарини рӯза рӯза доштани аз моҳи муҳаррам аст. Аз моҳи муҳаррам. Бинед, чаро нагуфт, ки моҳи сафар? Мо 12 моҳ дорем. Вале Қуръона бинем, бародарои азиз ва гиромӣ, дар сураи муборакаи Тавба, ояти 36: инна иддата шуҳур индаллоҳи асна ашара шаҳран. Аллоҳи меҳрубона мегӯяд: ман 12 моҳ дорам. 12 моҳ ба маънои муҳаррам, сафар, рабиулаввал, рабиусонӣ, ҷимодулаввал, ҷимодусонӣ, раҷаб, шаъбон, рамазон, шавол, зулқаъда ва зулҳиҷҷа. Инҳо моҳҳои ҳиҷрӣ мегем, моҳҳои қамарӣ мегем, ки ин 12 моҳ, модаро хоҳарои азиз, бинед, дар ҳамин 12 моҳ шариати мову шумо муайян кардааст, ки баъди Рамазон рӯзаи беҳтарин аз моҳи муҳаррам аст. Моҳи муҳаррам, ки ба пуррагиам не, бинен, боз рӯзи алоҳида муайян мекунад. Гуфт, даҳуми аз моҳи муҳаррама ҳар касе рӯза мегирад. Мо ҳадис дар инҷа дорем аз пайғамбармон саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки пайғамбари нозанин гуфтанд, мақсад даҳуми аз моҳи муҳаррам ҳар касе ки рӯза мегирад, ҳатто кафорати яксола аз хатову лағжиши ӯ ба ҳисоб меравад. Бинед, моҳи муҳаррам аз даҳумш рӯза, фақат даҳуми вая гуфтааст рӯза бигиред. Ҳамонам ба хотири чи аст? Ба хотире ки ҳазрати Мусо алайҳи салом болои Фиръавн алайҳи лаъна вақте пирӯз шуд, ҳазрат дид, ки мардуми яҳудӣ дар Мадина ки рӯза мегиранд. Гуфт, ин чӣ рӯза аст? Гуфт, пирӯзии Мусо ба Фиръавн. Гуфт, ман аҳақтари аз шумо дида ба Мусо ҳастам, Мусо бародари ман аст. Ва амр кард умматоша, ки рӯза гиред. Яъне чизеро, ки аз Аллоҳ ва расули ӯ амр мешавад, мо он замон метавонем, ки рӯза бигирем ё метавонем намоз хонем. Бинен, баъди муҳаррам сафар аст. Аз сафар чизе наомад. Рабиулаввал, рабиусонӣ, ҷимодулаввал, ҷимодусонӣ, раҷаб, то ин ягон рӯзаҳои дигар рӯз муайян нашид. Баъд омад шаъбон. Ҳазрати Оишаи модармон мегӯяд, пайғамбар аҳёнан кулли моҳра, аҳёнан нисфи моҳра рӯза мегирифт, ё аксари рӯзҳоеро, ки рӯза мегирифт, аз моҳи шаъбон буд. Аз ин хотир дар гирди шаъбонам хеле баҳсҳои зиёде аз уламои мо шумо ҳаст. Агар моҳи шаъбона мо нисфи аввали ӯро бигирем ва барои нисфи охири ӯ барои худмон як қуввату мисол тавоноиву агар захира кунем, то ки рӯзаи моҳи рамазона рӯза дошта тавонем, ин беҳтар аст. Лекин ба ҳар ҳол дар шаъбон ишора шудааст, ки паямбар мо рӯза мегирифтанд. Баъд аз он рамазон ба ҳамаи мо шумо маълум, ки як моҳ рӯза мегирем. Баъд аз он шаввол, ки 6 рӯз аз моҳи шаввол, паямбарам гуфтааст, ки касе ки агар 6 рӯз аз моҳи шаввол рӯза мегирад, ҳамчунон аст, ки сол рӯзадор ҳаст, як сол. Вале паямбар ишора кардааст, ки бигиред, яъне 6 рӯза пай дар пайам нагиред, метавонед ки як рӯз пас гиред, метавонед 2 рӯз пас гиред, метавонед дар ҳамин давоми як моҳ ҳамин 6 рӯза тақсим кунед. Баъд аз он зулқаъда дар чизе наомад, боз омад дар зулҳиҷҷа, ки моҳи ҳаҷ мо метавонем то 9 зулҳиҷҷара рӯза мегирем. Рӯзи 10-аш аллакай рӯзи ид аст. Рӯзҳои ид пайғамбармон рӯзи иди рамазон манъ кард ва рӯзи иди қурбон бо 3 рӯзи дигар, ки айёми ташриқ мегем, онҳоро манъ кард, ки имрӯзҳо рӯзҳои хӯрдан ва нӯшидан аст. Пас аз ин ҳадисҳо маълум мешавад, ки мо анамин рӯзҳоеро, ки дар ҳадисҳои паямбар омад барои рӯза доштан, ҳамин аст мақсад рӯза гирифтан. Яъне вале барои рӯза доштан душанбе ва панҷшанбе аз ҳар моҳ, ҳамчунон айёми биз мегем, 13, 14, 15 байни ҳар як моҳ, моҳҳое ки ман хондум, моҳҳои январу феврал хати не, моҳҳои ҳиҷриро биёвен, моҳҳои муҳарраму сафару ози календаро ҳаст, аз ҳаму биёвен 13, 14, 15 байни ҳар як моҳро ва душанбеу панҷшанбеи ҳар як моҳра шумо агар рӯза гирен, бинед, агар ҳисоб кунем, тахмин агар дар як моҳ 4 ҳафта бошад, 2 рӯзи 8 рӯз, ин 3 рӯзи байн 11 рӯз, яъне ҳар моҳе 11 рӯз, 11 рӯзаш мо аллакай мувофиқи ҳадисҳои паямбармон бояд рӯзадор бошем. Ба ғайри оне ки ман аз моҳи муҳаррам 10-ша гуфтум, аз моҳи шаввол 6 рӯз гуфтум, аз моҳи зулҳиҷҷа 10 рӯз гуфтем, бинед, аз моҳи шаъбонам ҳамчунон. Ва маҳбубтарини рӯза ба сӯи Аллоҳи меҳрубон рӯзаи ҳазрати Довуд аст. Як рӯз бигир, як рӯз бихӯр. Беҳтарин ва маҳбубтарини рӯза ба сӯи Аллоҳи меҳрубон. Касе ки агар хоҳиш дошта бошад, метавонад ана аз инам истифода барад. Лекин махсус раҷаб, хоҳаро, модаро, бародарои азиз, наомадааст, ки мо аз ин ҳатто як рӯзша ба хотири моҳи раҷаб рӯза бигирем ё як ракат намоз ба хотири моҳи раҷаб намоз хонем. Ҳаст ҳадисҳои бисёр омадааст. Ҳамчунон дар китобҳои форсиҳое ки доштем, мисли ҳамон як Дурратулвоизин доштем, ки дар бораи фазилати моҳи раҷаб мегуфт. Вале хоҳаро, модарои азиз, имрӯз як давре ҳаст, ки ҳар як чиз ба худаш бояд ки ҳуҷҷат дошта бошад, бояд санад дошта бошад. Мо наметавонем, ки ҳар як варақеро ки ёфтем, дар ӯ як чизе ба арабияй, ба форсияй нависондагӣ бошад, бигем тамом ҳамин шариат аст, бояд мо ба ҳамин амал кунем. Не, имрӯз давр даври дигар, гӯем, ҳар як ҳадиса бояд ровиша бубинем, киҳо ривоят карданд, оё ровиҳои инҳо сиқа ҳастанд нестанд, мӯътамад ҳастанд нестанд, оё ягонтаи ин ривояткунандаҳоро мақсад дар назди муҳаддисин, дар назди мутахассисо бо ягон сабабҳои мақсад Оё онҳо бадном нашиданд? Халас ин илм, хоҳаро, модарои азиз, хеле илми калон аст, вале моро чӣ зур омадааст, ки вақте ки шуморо аз як ибодат манъ кунем? Албатта ин кори мо нест. Мо баръакс тамоми сайи мо, талоши мо, кӯшиши мо ҳамин аст, ки мардуми мо ҳамеша пойбанди ибодат бошанд, вале дар ибодате ки дар ӯ фармудаҳо бошад. Вақте мо аз пеши худ мекунем корера, ё вақте ки мешунавем мегем аку пештараҳои мо намедонистанд, ё фалони домуло намедонад, ана инҳо аллакай ҷаҳли мо ҳаст. Анамин суханҳо ҳаст, ки имрӯз ҳамин гуфтаҳои мо ҷои худша намеёвад. Ё баъзе аз бародарое ки шояд мақсад хондан ҳамун баъзе ҳадисҳо, баъзе ҳамун фазилатҳоро, валекин таҳқиқ накарданд, то охири ҳамун нарафтанд, ки оё ҳамин он чӣ хонд, оё санади ӯро нигоҳ кун. Ҳатто ман санади ҳадисеро нигоҳ кардам, ки хеле ки дар бисёре аз забони мардум ҳаст, мегӯяд Раҷаб моҳи Аллоҳ аст. Гӯё пайғамбар гуфтааст, ки Раҷаб моҳи Аллоҳ аст, Шаъбон гуфтааст моҳи ман аст ва Рамазон моҳи умматони ман ҳаст. Ҳоло бин, ҳамин ҳам ҳадисай, лекин муҳаддисину мутахассисо, ҳадисшиносҳо мегӯянд ин ҳадис заифай, мегӯянд ин ҳадис ҳатто мавзӯъай мегӯянд. Бинин, яъне ин як чизи бофташидааст, мега ин ҳадис нест. Барои ҳамин модаро, хоҳарои азиз, ҳар чизеро ки барои шумо мо гуфта мегузарем, мо дар ҳар як ҳарф монам ба гуфти тоҷикӣ оддимон мо мурдан дорем. Мо барои ҳар як фатвомону барои ин қадар китобу барои як китобхонаи калоне ки мо нигаҳ мекунем, барои ҳар як ҳарфи ин пеши Аллоҳ мо ҷавоб мегем. Аз ин лиҳоз бо эътиқоди моҳи Раҷаб рӯза нагӣ, ба эътиқоди моҳи Раҷаб намоз нахон, ё барои хотири моҳи Раҷаб дастархон напарто, балки ҳар як коре мекунӣ ба хотири Аллоҳ кун, вале ҳамун хотири Аллоҳро ҳам дар моҳи Раҷаб накун. Ана ин аст он чизеро ки ман дидум ва он чизеро ки мисол хондум, боз як бори дигар маҷбур шидум, ки ҳамин муроҷиата ба шумо кунам. Ҳоло бинед, ҳамин сурае ки сураи Тавба мегем, ояти 36, Аллоҳи меҳрубон гуфт, ки хуб минҳа арбаатун ҳурум залика дину лқайим фала تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. لیکن الله گفت که من 12 ماه دارم، از همین 4 ماهش ماه حرام است، یعنی ذوالقعده و ذوالحجه و محرم و رجب. 4 ماه را ماه‌های حرام میگن. یعنی مراد از ماه حرام چیه؟ ماهایی که در این ماها الله مهربان مقاتله را، جنگ هایی که بین مسلمان ها و غیر مسلمان ها بود، الله امر کرد که قطع کنین. به خاطر چی؟ به خاطر که این ماه ذوالقعده و ذوالحجه ماهایی هست که مردم مسلمان برای سفر حج میبرایند تا یک امن و امنیت قطعی رفته حجهاشون انجام تیاد. ماه محرم چی؟ ماه محرم که ماه بازگشتی با حاجی ها به سوی منزل هاشون که هستن، اون وقتای طریق سواره ها و این چیزها نبود. و این خاطر با امن و با آرامی برگشته با به خانه هاشون بیاید. اما رجب که در این بین آمده است، ایرا به خاطر عمره که بسیاری از مسلمان ها Соли да мақсад барои умра кардан, унош аз моҳҳои ҳаҷҷи фарзӣ буд. А Раҷаб барои хотире ки мардум умра куна, бозам дар инҷа Аллоҳ амр кард ки ҷангу ҷанҷолҳоро қатъ кунен то мардум рафта умра кунану богашта ба манзилҳошон раванд. Барои ҳамин инҷа да мақсад ягон бартарии моҳи Раҷаб аз дигар моҳҳо ё ин дар моҳҳои ҳаром медуроя гуфта мо ира ягон фазилат бутем, ягон фазилату ягон хусусияти хос дар ин моҳ наомадааст. Барои ҳамин модаро ва хоҳаро азиз, иншоаллоҳ гумон мекунем ки шумо сухани мана фаҳмиден, зеро ки моҳо дар баромадҳои пештармонам аз кадом моҳҳо рӯза бигирен, кадом рӯзҳоро рӯза бигирен, вале дар атрофи Раҷаб агарчанде ҳадисҳо омадааст, агарчанде Аллоҳ раҳмат кунад дар бисёре аз китобҳо дар фазилати моҳи Раҷаб омаданд, лекин инҳо гӯем заминаҳои мустаҳкам надоранд. Яъне инҳо чизҳое нестанд ки моҳо инҳоро далелу ҳуҷҷат биёрем, зеро уламо ин суханҳову ин ҳадисҳоро рад карданд ки инҳо ягон рабте бар суханҳои пайғамбармон надорад. Пас модаро хоҳаро азиз, мисли моҳҳои дигар аз моҳи Раҷаб шумо метавонед душанбеу панҷшанбе ё 13, 14, 15 байни ҳамин моҳи Раҷаба рӯза гирен, иншоаллоҳ ина мешавад қатори дигар моҳҳо. Аллоҳи меҳрубон ҳифзтон кунад, Худои меҳрубон бо тавфиқотона зиёд кунад ва ҳар чизеро ки дар ин боб агар касе кадом хоҳаре аст, кадом аҳли илме ҳаст, шумо агар ягон ҳуҷҷату ягон далели қавие дар ҳамин боб ҳолон ки надорен, лекин агар дошта бошенам, шумо бар мо ирсол кунен. Ман барои шумо иллатҳои мисол ҳамун ҳадиса, камбудиҳое ки дар ҳамун ҳадиса аст, барои шумо гуфта мегзарем. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи шуморо тавфиқ диҳаду бозам муҳаббату майлҳотона ба дини Худо зиёд кунад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.